бародарои азиз, мехоҳем ки кампирио чара ҳаҷрое кунӣ, мусведи падараро кунӣ, марҳамат инеҷа меброя номеро занг бизанен, иншоалло ба амраи худо айноми канали Бобои Лангари гап занен, арзон мекуна, ҳама тарафа маълумот бигирен, бе ягон чиз, иншоалло ки дар пултон хиёнат карда намешавад, дар амонат яъне ки хиёнат намекунанд. хоб, кадомед ки границара кием бародарои азиз, ҳамиҷа номер меброя, занг бизанен бародарда, фақат айноми Бобои Лангари гап занен, иншоалло ки арзон мекуна. Чизеро ки ман гуфтам арзон мекуна, бародаро мекуна. Комед ки мехоҳем ки билет бихарен, авиакаса марҳамат дар ин тарафш меброя бародари азиз. Просто занг бизанен бародари азиз. Вақте ки занг мезанен, мепирсен, иншоалло ки кортона буд мекуна, бе ягон хиёнат дар амонат кардан. Худо нигаҳбонтон. илтимос навора лайк монен, навора падилитса кунен, далшиш хуб гӯш кунем бародари азиз. ман иншоалло ки комментотона мехонам. салому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародари азиз, масъалаи конкурскуно, яъне ки баъзан ба ном конкурскуно биромаги машиникӣ мекунанд, мегардан, яъне ки ҳастанд конкурскуное ҳастанд ки на самом деле ҳова конкурс бозӣ мекунад, вай ин раҳра барои худаш вибр карда рафтеста, ҳарчанд ки гуноҳ ҳам боша, ӯ мардак вибрш карда рафтеста, но мардакиша дар ҳамиҷа ишон метавад ки яъне ки дар моли мардак хиёнат намекуна. вақте ки ту билет мехарӣ, хиёнат намекуна. чиста зад призит, призита мебора мета, назад ҳич дастот пӯстои меброи мерай. маг совет наметам ки яъне ки билет бигирен, такнин, ай кори шумо худтонай. нигаҳ кунен да бародари азиз, хуб гӯш кунен, илтимос навора паҳн кунен. баъдаи ин навори ма бисёр одамо муроҷиат карданд, меброрумшон. баъдан баъд занг назанед, нагӯед ки янак барои чи якай хелӣ кардӣ, барои чи бародари тарӣ кардӣ, барое ки ту тоҷики худта фаҳм кардеста. е бародар, ман аз бегонагон чӣ бинолам ки ҳарчи ба ман кард ошно кард. е мардакӯи хуб, е конкурскуно, нигаҳ кунед да. яъне ки як боруже гуфтам да, бародарое ки яъне ки конкурс мекунен, конкурси честни дорен, ман ягон гапто надорам. ҳамвоиш ки халқа намед лапша мехонанд, косумша мегиранд, ҳуй мехӯранд, ё ки приз мезанад, призша наметаҳад. ҳастанд мада фактошкати ҳастанд да бародаро. ман меброрумшон. баъд дар пиштиам хелио занг назанед. ҳастем бародарое ки алҳамдулилло як кас ним кас мешносандтон, қадртон мекунанд, эҳтиромтон мекунанд. ай пишти хелио занг назанед. ё дар ҳаёт пастарин одам шаванд. накунем, ба худо қасам накунем бародаро, занг назанем ки ман серавно видео удалид намекунам. баъде конкурскуное ки ами хеле мардума фаҳм мекунем, дуҷа придётся падартан ном мегирам, модартан ном мегирам, авлодтан ном мегирам, ҳама тарафа номат бегирам ки штоби ту ба номус боши, тура задиватат куна. но ман фикр мекунем хеле одамо номус надоранд. номус ё номуса чӣ медонам? не ки яъне ки илтимос мекунем бародарое ки эҳтиром мекунен, ай пиштиам хеле занг назанем. мегӯяд ки як сайда мегӯяд ки ин қасри гарон ба кӣ мемона, дунёи гарон ба кӣ мемона, ин зар зевар ба кӣ мемона, ҷононаи ҷон ба кӣ мемона. яъне ки ҳар як одам ба ақл ира маъноша мефаҳмад. гӯш куда, ҳар яктатон семья дорен, ҳар яктатон фарзанд дорен, ҳар як бародарое ҳастанд ки бечораҳо чиқрӣ мекунанд, дастройка кор мекунанд, дар тай бороно раҳ меруванд, яъне ки дар ягон ҷое кор мекунанд, корҳои вазмин, билет мехаранд аз шумо, барои чӣ пулшона хиёнат мекунед, ё ки мезананд приз мезананд, шумо призошона наметиҳед. барои чие? барои чӣ мо тоҷики худмона фаҳм мекунем? мо аз бегонагон чӣ бинолем дига?
барои чӣ фан мекунӣ? Барои чӣ мардак призша мезана, ана карта маҳкама, ана карта михела, ана ита тош мунти 1 моҳ 2 ҳафта 3 ҳафта чанд қата амеро фан мекунем? Барои чӣ? Бародарои азиз, барои чӣ? Кӯ номуси мардакитон? ҷамъш мекунӣ, як рӯз Аллоҳи меҳрубон ҷонта мегира, ӯ қасре ки кестаяш, ӯ зару зеваре ки ту кестаяш, янга қади дигар кас мехӯраш. Барои ҳам қадаре бародарои азиз, ҳамин номуси мардакитона бедор кунед. ҳаққи мардака нахӯрен. барои чӣ ҳаққи мардака мехӯрен? мардак боварат мекуна, билет мегира, ту дар амонаташ хиёнат мекунӣ. барои чӣ? бо мегӯӣ ке бира куҷои да гап мезанӣ, гап задам бигӣ. Бифорам метамад, нафорам наметамад. Барои чӣ? Ну же это не мужской поступка же, правильно? Ну барои чӣ мо ҳами бояд тана илич кунем, мо хезем якдигара видеообращение кунем, бана биги, банг биги ита, банг биги ита, ана биги ки ин хеле кард. барои чӣ? Мардак хуб, тара мефорад ки соҳиби сум шай? Бача 5 панҷара намедроя, ҳами паданалад намедроя охе. Бача 5 панҷара як дар даҳанат пеш накун. Та майда кор карди, ҳаққи мардака те честни кор ки ӯ суншаха ҳаққи худат бигӣ, ҳаққи мардака биброр бите охе. 1 ҳафтаву 2 ҳафтаву 3 ҳафтаву 4 ҳафтаву 1 моҳ 2 моҳш набариш. барои чӣ мегирӣ мебариш? телефонша баъд мегирӣ чор намекунӣ, бечора дигар кадаки шикоят куна. маҷбур мешавам ма дамебура ки акам хелим кардан чикор кунам? нуже мардакшин дар ҳаёт кам турак. ку ҳами мужество дастойни шумо гуҷодаҳай. бача дар кор нестай ку шартае ки мо ҳам бибурем ном бигирем, видео кунем, ана хеле ана хеле. шартае номи падарта бигирем, номи модарта бигирем, бигем ки ана чӣ хел фарзанд тарбия кардӣ, чӣ хел насиҳатш кардӣ. хеле накунем бародарои азиз, аз худо битарсен. каме ҳам боша аз худо битарсен. мега ки як чияда мега ҳаққи мардум мега гулӯгират куна рӯзи қиёмат. бача ту мардак азоб мекаша, мардак дар тай борон кор мекуна, ту ба худо ҳаққи ӯра мегирӣ, мехӯрӣ, ороқ зада гашта истай, ман гапзанта фалон беҳмадон, бара чикои мекунӣ кардан мегӣ. бара гуҷои да шикоят мекунӣ, шикоят кардан мегӣ. нуже хеле намешава ку бача. бача састорона нигаҳ кунен, бача шумо як и бар ӯ бартона нигаҳ кунен, шумо тоқа нестен. мардако бовартон кардан, дар амонатшон хиёнат накунен. боброрем призи мардака битен. худо нигаҳбонтон бошад, дар амони Аллоҳ бошен. видеоҳо ки биромад баъд пага гнад накунен. видео ки биромад пага гнад накунен, баъд нагем ки чӣ ба ина ма публични гуфтам. ҳам ӯ та занг мезанам мегуфтам, ина ҳам публични гуфтаистам.